салом дӯстони азиз ва дӯстдорони барномаҳои варзишӣ. нашри навбатии барномаи дунёи варзишро пешниҳодатон мегардонем. то даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои аврупо 12 даста ба даври плей-офф роҳ ёфтанд. пас аз анҷоми бозиҳои даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои аврупо 12 даста ба даври плей-оффро хат гирифтанд. аз гурӯҳи А дастаҳои Наполи ва Ливерпул, аз гурӯҳи Б дастаҳои Брюге ва Порто, аз гурӯҳи С дастаҳои Бавария ва Интер, аз гурӯҳи И дастаи Челси, аз гурӯҳи Ф дастаи Реал Мадрид, аз гурӯҳи Ж дастаҳои Манчестер Сити ва Боруссияи Дортмунд, аз гурӯҳи H дастаҳои Пари Сен-Жермен ва Бенфика ба даври плей-оффи лигаи чемпионҳо баромаданд. дар гурӯҳи Д 4 даста Тоттенхем 8 имтиёз, Спортинг ва Айнтрахт 7 имтиёз ва Марсел 6 имтиёзӣ ба даст оварданд ва тақдири роҳ ёфтан ба даври плей-офф дар бозиҳои даври шашум муайян мегардад. дар гурӯҳи И дастаи Милан 7 имтиёз, Залцбург 6 имтиёз, Динамо Загреб 4 имтиёз доранд ва яке аз ин дастаҳо ба даври плей-офф роҳ меёбад. дар гурӯҳи Ф дастаи Лейпсиг бо 9 имтиёз ва Шахтёр бо 6 имтиёз барои роҳ ёфтан ба даври плей-офф талош меварзанд. ҳамин тавр пас аз даври шашуми марҳилаи гурӯҳӣ 4 дастаи боқимонда ба даври плей-оффи лигаи қаҳрамонҳо роҳ меёбанд. бозиҳои охири марҳилаи гурӯҳӣ рӯзҳои 2 ва 3 ноябр баргузор мегарданд. бошгоҳи Пари Сен-Жермен ба Лионел Месси шаҳрномаи нав пешниҳод кард. дастаи Пари Сен-Жермен дар бораи шаҳрномаи нави Лионел Месси кор карда истодааст. дар ин бора Адриан Гренье хабар дод. ба иттилои манбаъ, Пари Сен-Жермен ба ҳамлагари аргентинӣ то соли 2024 бо тамдиди эҳтимолӣ як мавсими дигар шаҳрнома пешниҳод кардааст. шартҳои молиявии созишнома низ баррасӣ мешаванд. ёдовар мешавем, ки Месси аз соли 2021 дар Пари Сен-Жермен бозӣ мекунад. шаҳрномаи феълии Месси бо парижиҳо то соли 2023 эътибор дорад. Лионел Месси дар мавсими имсола дар Лигаи 1 Фаронса 11 бозӣ анҷом дода, ба задани 6 гол ва 9 партофти головар даст ёфтааст. ӯ инчунин дар 5 бозии марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Аврупо ба задани 4 гол ноил гардидааст. Криштиану Роналду ва Тен Ҳаг сулҳ бастанд. ҳамлагари португалии дастаи Манчестер Юнайтед Криштиану Роналду ва сармураббии даста Эрик Тен Ҳаг нофаҳмоии миёни якдигарро ҳал карданд. қайд карда мешавад, ки ҳамлагар ва мураббии Манчестер Юнайтед пас аз он ки Роналду бидуни иҷозат дар бозӣ бо Тоттенхем, ки бо ҳисоби 1-1 миёни дастаҳо мусовӣ анҷом ёфта буд, майдонро тарк намуд. мураббӣ бо ин сабаб ҳамлагарро дар бозӣ бо Челси ба ҳайат шомил накард ва ба сафи ҷавонон фиристод. рӯзи 25 октябр португалӣ пас аз барканор шудан ба тамрини дастаи Манчестер Юнайтед баргашт. дар ин бора сармураббии бошгоҳи Манчестер Юнайтед Эрик Тен Ҳаг зимни нишасти матбуотии дирӯза хабар дод. Эрик Тен Ҳаг инчунин гуфт, ки ҳимоятгар Рафаэл Варан дар ҳайати Манчестер Юнайтед то ҷоми ҷаҳонии Қатар 2022 бинобар ҷароҳат доштан ширкат намеварзад. Варан дар бозӣ муқобили Челси ҷароҳат бардошта буд ва дар назар аст, ки пас аз 3 ҳафта шифо ёбад ва ба ҳайати Манчестер Юнайтед баргардад. Тен Ҳаг аз он хушнуд аст, ки вазъият бо португалии соҳибном ислоҳ шудааст ва мехоҳад, ки ҳарду дар пешрафти тим саҳм гузоранд. бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид бори аввал дар мавсим ба бохт рӯбарӯ гардид. бошгоҳи Реал Мадрид дар бозии даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Аврупо аз тими Лейпсиг бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. ин аввалин нокомии мадридиҳо дар мавсими имсола ба ҳисоб меравад. Реал Мадрид дар тамоми сабқатҳо 17 бозӣ анҷом додааст. бохти охирин дар бозиҳои расмӣ дастаи Карло Анчелоти рӯзи 8 май дар бозӣ бо Атлетико Мадрид ба қайд гирифта шуда буд. ҳамин тавр Лейпсиг роҳи бебохти Реал Мадридро, ки биз вохӯриро ташкил дод, қатъ кард. дар мавсими имсолаи чемпионати Испания бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид дар 11 бозӣ 31 имтиёз ба даст оварда аз Барселона 3 имтиёз бештар дорад. дар Лигаи чемпионҳо Реал Мадрид бо 10 имтиёз дар гурӯҳи F пешсаф аст ва пеш аз муҳлат ба даври плей-офф роҳ ёфт. ба ҷуз аз испанию олмониҳо Шахтёр ва Селтик ба ин гурӯҳ шомиланд. Бавария дар 6 бозии охир Барселонаро шикаст медиҳад.
дар бозии даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Аврупо дастаҳои Барселона ва Бавария бо ҳам рақобат намуданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи Камп Ноуи шаҳри Барселона баргузор гардида бо ҳисоби 0-3 ба суди мюнхениҳо хотима ёфт. дар қисми аввали бозӣ футболбозони шаҳри Мюнхен бо голи ба самар расонидаи Садио Мане ҳисоби бозиро кушоданд. баъд аз гузаштани 21 дақиқа Шупомотинг ҳисоби бозиро 2-0 кард. ба ҳисоби бозӣ дар дақиқаҳои изофа намудаи вақти асосӣ Павар нуқта гузошт ва Бавария пирӯзии навбатиашро дар Лигаи Чемпионҳои Аврупо ба қайд гирифт. ҳамин тариқ аз ин гурӯҳ Бавария бо 15 имтиёз ва Интер бо 10 имтиёз ба даври плей-оффи Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо роҳ ёфтанд. дастаи Барселона бошад бо 4 имтиёз ба Лигаи Аврупо рафт. дастаи Виктория бошад бидуни имтиёз дар зинаи охири гурӯҳ маскан гирифтааст. ёдовар мешавем ки дастаи Барселона дар 6 бозии охир наметавонад ки муқобили Бавария зафар ёбад. аз рӯи таносуби тӯбҳо бо ҳисоби умумии 19-2 Бавария пешсаф аст. расман Унай Эмери сармураббии дастаи Астон Вилла таъин гардид. мутахассиси 50-солаи испанӣ Унай Эмери сармураббии дастаи Астон Вилла таъин шуд. дар ин бора сомонаи расмии бошгоҳ хабар додааст. Унай Эмери дар дастаи Астон Вилла тақрибан 7 миллион евро маош мегирад. илова бар ин Астон Вилла барои даъвати сармураббии Вильяреал ба бошгоҳи испанӣ маблағи 6 миллион евро ҷуброн пардохт мекунад. Эмери метавонад аз 1 ноябр вақте ки иҷозатномаи кор дар Англия эътибор пайдо мекунад ба кор шурӯъ кунад. ҳоло бошгоҳи Астон Вилла дар зинаи 14-уми Премер-лигаи Англия қарор дорад ва ба наздикӣ онҳо Стивен Ҷеррардро аз вазифаи сармураббигии даста барканор карда буданд. Унай Эмери аз соли 2018 то соли 2019 дар ҳайати Арсенал дар Премер-лига кор кардааст. охирин дастаи Эмери Вильяреал буд ки бо ин даста соли 2021 ғолиби Лигаи Аврупо гардида буд. Лионел Месси дар Лигаи Чемпионҳо дар рақобат бо Маккаби рекорди нав гузошт. ҳамлагари аргентинӣ бошгоҳи Париж Сен-Жермен Лионел Месси дар бозии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба дастаи Маккаби ки бо ҳисоби 7-2 бар нафъи парижиҳо ба поён расид бозии бисёр зебо нишон дод ва дар натиҷа яке аз рекордҳои мусобиқаро нав кард. тавре манбаъ қайд мекунад Лионел Месси кӯҳансолтарин бозингар дар таърихи Лигаи Чемпионҳо мебошад ки дар як бозӣ 2 гол ва 2 партофти головар анҷом додааст. Месси 35 солаву 125 рӯза мебошад. дар маҷмӯъ Месси дар ин мавсим дар ҳайати Париж Сен-Жермен дар тамоми мусобиқаҳо 16 бозӣ анҷом дода ба задани 11 гол ва 12 партофти головар даст ёфтааст. шаҳрномаи ӯ бо бошгоҳи парижӣ то 30 июни соли 2023 амал мекунад. яке аз дастаҳои беҳтарини ҷаҳон ба Сон Хин Мин таваҷҷӯҳ дорад. ҳамлагари бошгоҳи Тоттенхем Сон Хин Мин таваҷҷӯҳи яке аз абарқудратҳои футболи Аврупо бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадридро ба худ ҷалб кардааст. сармураббии дастаи шоҳона Карло Анчелоти шахсан таваҷҷӯҳро ба ин бозингар ҷалб кардааст ки аз ҷиҳатҳои бартарии футболбоз огоҳ аст. ҳамзамон худи Сон Хин Мин боварӣ дорад ки ӯ омода аст қадами навбатӣ гузорад сарфи назар аз он ки дастаро мураббии маъруф Антонио Конте роҳбарӣ карда истодааст. дӯстони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи дунёи варзиш. то барномаҳои дигар тан сиҳату хонаобод бошед ва саҳифаи моро пайгирӣ намоед.